соли 2025 тоҷикистон мезбони чорабинии сатҳи баланд, яъне конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо буд. ин ташаббус дар иҷлосии 77-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон сурат гирифта, бо ҷонибдории 153 кишвари узви ин созмон пазируфта шуд ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. иқдоми мазкур аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни Эътилофи обу иқлим пешниҳод шуда буд. боиси ифтихор аст, ки дар асоси қатъномаи қабулгардида пешниҳодҳои ирояшудаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. аз ҷумла 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. дар сатҳи ҷаҳон давоми зиёда аз 50-60 соли охир тағйирёбии иқлим рафта истодааст. дар бисёри мамлакатҳои ҷаҳон боришот кам шуда истодааст, пиряхҳо об шуда истоданд ва дастрасии аҳолӣ ба оби ошомиданӣ тораф мушкилтар шуда истодааст. ғайр аз он олудашавии захираҳои мавҷудаи оби ошомиданӣ боиси боз ҳам коҳиш ёфтани дастрасӣ ба оби ошомиданӣ шуда истодааст ва маҳз иқдомҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии пешвои муъаззами миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки ҷаҳониён ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештар карда истоданд ва аллакай давоми солҳои охир ба баъзе комёбиҳо ноил ҳам шуданд. баргузории конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо бо иштироки беш аз 3000 нафар олимону коршиносони сатҳи байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе далели равшани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд ба масоили обу иқлим, аз ҷумла ҳифзи пиряхҳо мебошад. дар идомаи иқдомҳо вобаста ба обу иқлим, иштирок ва суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чорабинии сатҳи баланди оғози 10-солаи байналмилалӣ амал оид ба илмҳои яхшиносӣ солҳои 2025-2034 дар шаҳри Ниццаи Фаронса мояи ифтихори тамоми мардуми Тоҷикистон аст, ки имрӯз кишвари моро ҳамчун давлати ташаббускор дар самти масоили обу иқлим мешиносанду эътироф менамоянд. раванди коҳишёбии криосфера ба зиндагии босуботи мардуми сайёра таҳдиди ҷиддӣ эҷод карда метавонад то соли 2050 ба 1 миллиард нафар аҳолии минтақаҳои наздиксоҳилӣ ва ҷазиракишварҳо таъсири назаррас расонад. бояд гуфт, ки пешниҳоди Тоҷикистону Фаронса оид ба эълони солҳои 2025-2034 ҳамчун 10-солаи амал барои илмҳои криосфера аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфт. ба таъкиди олимон то 60% пиряхҳои Осиёи марказӣ дар кӯҳсори Тоҷикистон воқеъ буда дар рушди ҳамаи соҳаҳо ва ояндаи устувори минтақа нақши асосӣ мебозанд. ҳозир мувофиқи ҳисоби олимо 100 соли охир ба дар арсаи байналмилалӣ ҷаҳон мегӯем, дар ҷаҳон 0.83 градус ҳарорат гарм шудааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад фақат кӯҳсорба аз 0.1 то 0.7 градус селсия ҳарорат гарм шудааст, ки албатта ин гармшавӣ ба обшавии пиряхҳо таъсири худша мерасонад. дар дастаҷамона дар робитаи байни давлатҳо гузарондани ин чорабиниҳо ё ин ки андешаҳои баррасӣ кардан хеле мувофиқ аст, ба мақсад мувофиқ аст. мо ифтихор дорем, ки маҳз ташаббус аз ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон, аз дастгирии худи ҳамин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баромад. албатта мо ифтихор мекунем. масъалаи обшавии пиряхҳо ва таъсири тағйирёбии иқлим имрӯз тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. пиряхҳо танҳо масъаҳои ях нестанд, онҳо боягони зиндаи геологӣ мебошанд, ки дар онҳо таърихи сайёра, осори иқлими қадимӣ, офатҳои табиӣ ва ҳодисаҳои тектоникӣ рамзгузорӣ шудаанд. таназзули муосирии пиряхҳо дар шароити гармшавии глобалӣ боиси фаъол шудани равандҳои хатарноки геологӣ аз қабили ярч ва фаромадани сел, хуруҷи кӯлҳои пиряхӣ, ҳаракати нишебиҳо ва яхбандии абадӣ мегардад. дар шароити тағйирёбии иқлим мониторинги пиряхҳо барои арзёбии устувори муҳити табиӣ ва бехатари геологии ҳудудҳо ба ҳисоб меравад. пешниҳод ва ташаббуси пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба масоили обу иқлим кишварҳои ҷаҳонро водор месозад, ки барои ҳалли масъалаҳои экологӣ ба ҳам омада тадбирҳои қатъӣ андешанд, зеро обшавӣ бо сурати пиряхҳо оқибатҳои бади иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва демографиро дар пай дорад.